ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаут TV қарор доред ва ин навори имрӯза барномаи навбатии Чӣ гап мебошад. Дар барномаи имрӯза суханҳои Ҷастин Гейҷи, Оиди Ислам Махачев ва дигар хабарҳо гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Хай тамошо кунед ғамнаметуна. Юбой савол шид пирсед мара ҳамиҷа. моҳи апрел гарм мешавад ва барои мову шумо набардҳои беҳтаринро пешкаш мекунад. 9 апрел турнири UFC 287 Перейра бар зидди Адесanya реванш. Макс Холлоуей бар зидди Аллен 16 апрел UFC Fight Night. 22 апрел Сергей Павлович бар зидди Кёртис Блейдс набард дар вазни вазнин. Арман Сарукян бар зидди Ренато Моикано набард дар вазни сабук. Ҷастин Гейҷи иброз дошт ки агар дар ҳолати ғалабаи Конор ба Чендлер ба Конор муҳорибаи унвонӣ диҳанд, пасу шояд корномаи варзишиашро анҷом диҳад. Ба гуфтаҳои Гейҷи Конор Макгрегор чунин ҷавоб дод: ин беақл дарак дорад ки пас аз набард бо Чендлер худаш соҳиби набарди унвонӣ гашта буд. ҳамчунин ӯ боз гуфта истодааст ки корномаашро ҷамъбаст мекунад агар ман ғолиб оям. маҳорати баланди беақлӣ аз тарафи Гейҷи. ду муҳорибаи унвонӣ, аммо ягон ғалаба нест. Гейҷи ахмақ. Бенел Дориуш оиди набарди худ бо Чарлз Оливейра чунин гуфт: нақшаи ҷанг бояд олӣ бошад. агар мо се раундро ба пуррагӣ гузаронем, пас ӯ ҳеҷ чиз карда наметавонад. ман ҳар сония ҳар мавқеъро мегирам ва тамоми ҷанг бартариро аз худ мекунам. ин нақшаи ман аст. ман боварӣ дорам ки ҷангро ҳар чӣ зудтар анҷом медиҳам, аммо ба се раунд омодаам. Ҷастин Гейҷи омодааст ки Исламро ба нокаут фиристад. ман фикр мекунам Ислам рақиби вазнин барои ҳамаи ҷанговарони вазни сабук мебошад. дар ин гуна набард ман бояд зарбаҳои мустаҳкам ва қавӣ ба ҳадаф расонам. фикр мекунам ман ӯро нокаут мекунам. он қуввае ки дардастони ман ҳастанд, фикр мекунам ҳамаро нокаут мекунам. ҳамчунин Гейҷи фарқияти Ҳабиб ва Исламро шарҳ дод. Ҳабиб ва Ислам монанд ҳастанд. фарқ байни онҳо дар ин аст ки Исламро шикаст додаанд. ӯ бохтааст. ӯро муҳити шикастнопазир иҳота кардааст. аммо 100% не. аз Ҳабиб 100% буд. ҳамин аст фарқ байни Ҳабиб ва Ислам. албатта ман дар ин бора чӣ гуфтаниям? аз як ҷиҳат ман бо суханҳои Гейҷи розӣ ҳастам, зеро Ҳабиб шикастнопазир буд ва корномаашро анҷом дод, аммо Ислам дар корномаи худ бох дорад. ва ин маънои онро дорад ки ӯро шикаст дода мешавад. аммо ММА ногуфтанист. ҳамаи кор дар як сония дар даруни актагон дигар мешавад. аз ҳамин хотир аввал аз худи ҷанговар, аз кардио, тавоноӣ ва дар ҳолати росто ҷанг кардани ҷанговар вобаста аст. агар муҳорибаи Ислам ва Гейҷи баргузор шавад, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб мешавад? дар зери видео ҳатман ҷавоби худатонро нависед. ба шабакаи мо обуна шавед ва зангулачаро бошад барои баромади нави видео гирён кунед, зеро мо ҳамеша хабарҳои ҷолибро пешкаши шумо мегардонем. барномаи Чӣ гап дар даруни гап. то видеоролики навбатӣ, хайр.